дар хоҷагии ёрирасони тухмипарварӣ ба номи Файзалӣ Саидов назди ҷамъияти саҳомии кушодаи Қорғонтепаи шаҳри Бохтар хоҷагидорон кӯшиш доранд, ки бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда дар муҳлатҳои пешбинишуда кишти пунбадонаро дар сатҳи зарурӣ ба анҷом расонанд. бо ин мақсад тухми пошакҳо ва теъдоди зарурии таҷҳизоту олотҳои кишоварзӣ таъмин гардидааст. аснои боздид аз ин хоҷагии ёрирасон раиси вилоят Хатлон Давлаталӣ Саид фаъолияти саҳмдоронро дар таъмини амнияти озуқаворӣ муҳим арзёбӣ намуда, ҳамзамон дар ин хоҷагӣ ба кишти пунбадона оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки майдони умумии заминҳои кишт дар хоҷагии ёрирасони тухмипарварӣ ба номи Файзалӣ Саидов 4103 гектарро ташкил дода, хоҷагидорон тасмим доранд дар майдони 2917 гектар ён пунбадона кишт намуда, дар боқимонда заминҳо навъҳои гуногуни сабзавот ва ғалладонагӣ кишт намоянд. гуфта шуд, ки имсол дар ин хоҷагии ёрирасон тухмиҳои навъи туркӣ ва чинӣ кишт гардида, саҳмдорон ният доранд бо истифода аз усулҳои агротехникӣ ҳосили дилхоҳ ба даст биёранд. мавриди зикр аст, ки хоҷагии мазкур аз хоҷагиҳои калон ва пешқадами ноҳияи кушониён маҳсуб ёфта, саҳмдорон ҳамасола бо ба даст овардани ҳосили зироату сабзавотҳо дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми назаррас мегузоранд. раиси вилоят зимни боздид ба фаъолияти хоҷагӣ баҳои баланд дода, ба хоҷагидорон ҷиҳати интихоби дурусти тухмиҳои хушсифат, самаранок истифода намудани заминҳои дар ихтиёр дошта ва дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани корҳои агротехникӣ дастуру тавсияҳои муфид дод. дар доираи сафари корӣ раиси вилоят ҳамчунин ба фаъолияти кооперативи тиҷоратии зарзамини Леваканти шаҳри Левакант аз наздик шинос гардида, ба кишти пунбадона ҳусни оғоз бахшид. тибқи иттилоъ, кооперативи тиҷоратии мазкур майдони 232 гектар заминро дар ихтиёр дошта, тибқи нақша дар ин заминҳо имсол пурра пахта кишт карда мешавад. гуфта шуд, ки хоҷагидорон пайваста аз тухмиҳои хушсифат истифода намуда, имсол навъи тухмии австралиро бо усули дуқатора кишт менамоянд. тибқи иттилоъ, соли гузашта хоҷагидорон аз зироати пахта дар ин заминҳои киштшаванда то 30 сентинер ҳосил ҷамъоварӣ карданд ва имсол тасмим доранд бо истифода аз усулҳои пешрафтаи агротехникӣ корҳои деҳқониро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монанд. раиси вилоят Хатлон бо саҳмдорони кооперативи тиҷоратии мазкур суҳбат намуда, ҷиҳати оқилона истифода намудани заминҳои киштшаванда тавсияҳои муҳим доданд. қобили зикр аст, ки дар асоси дастуру супоришаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар ҷаласаи васеъи ҳукумат ба кишоварзон баён доштанд, имсол дар вилояти Хатлон дар майдони 124,5 ҳазор гектар пунбадона кишт карда мешавад, ки аз ин шумора 41 ҳазор гектари он бо усули нави зери плёнка кишт мегардад.